салом дӯстон, мавзӯи дигари анатомияи мо мағзи сар. Шурӯъ мекунем аз мағзи сар. Мағзи сар мо дар мавзӯи гузашта ҳаромағзро гузашта будем, анакай мағзи сар. Мағзи сар дар косахонаи сар ҷой гирифта, вазнаш ҳамагӣ 1100-1200 грамм ба ҳисоб меравад. Мағзи сар дар ҷараёни онтогенез аз қисми пеши найчаи асаб ҳосил мешавад. Мисол аз иними найчаи асаб, аз қисми пеши найчаи асаб, аз қисми пеши найчаи асаб чӣ ҳосил мешавад? Мағзи сар. Ва ҷараёни ҳосилшавии мағзи сар 5 марҳиларо дар бар мегирад. Якум ин лавҳачаи асаб дар батни модар. Дар ҷараёни онтогенез аввал лавҳачаи асаб ҳосил мешавад. Ин якум марҳила. Дуюм марҳила новачаи асаб, баъд найчаи асаб. Иними найчаи асаб ҳосил мешавад ва аз қисми пеши найчаи асаб 3 ҳубобча ва 5 ҳубобча ҳосил мешавад. Яъне бо ҳамин ҷараёни ҳосилшавии мағзи сар 5 марҳиларо дар бар мегирад. Якум лавҳачаи асаб, дуюм новачаи асаб, сеюм найчаи асаб, чорум марҳилаи 3 ҳубобчавӣ, панҷум марҳилаи 5 ҳубобчавӣ ва баъд мағзи сар. Аз қисми қафои найчаи асаб мо гуфта будем аллакай чӣ ҳосил мешавад? ҳароммағз, ки мо дар мавзӯи пештара бо шумо дар бораи ҳароммағз суҳбат карда будем. Хулоса ин буд қисми аввали мавзӯи имрӯзаи мо. Дида мебароем ки аз ин мавзӯъ чӣ саволҳо шуда метавонад. Мағзи сар, ишам гуфта монем, мағзи сар аз ба монанди ҳароммағз аз 3 қабат иборат аст. Якум қабати сахт, қабати чӣ? Сахт, дуюм қабати анкабутӣ, қабати чӣ? Анкабутӣ ва сеюм қабати чӣ? Қабати нарм. Қабати нарм, ки мо инҳоро дар мавзӯи ҳароммағз гуфта гузашта будем. Вазифаи моддаи сахт ин муҳофизатӣ, вазифаи чиро? Муҳофизатиро иҷро мекунад. Моддаи вазифаи қабати анкабутӣ дорои рагҳои хунгарди зиёд буда, вазифаи ғизо бо ғизо таъмин кунӣ, вазифаи нарм бошад, бофтаи қабати нарми мағзи сар бошад, вазифаи асосии мағзи сар, яъне вазифаи рефлекторӣ ва гузаронандагиро иҷро мекунад. Хулоса дида мебароем ки аз ин мавзӯъ чӣ саволҳо шуда метавонад. Мағзи сар дар куҷо ҷойгир шудааст? Мо аллакай гуфтем дар косахонаи сар, дар холигии косахонаи сар. Вазни миёнаи мағзи сар 1100-1200 грамм. Дар ҷараёни онтогенез мағзи сар аз куҷо ҳосил мешавад? Аз қисми пеши найчаи асаб. ҷараёни ҳосилшавии мағзи сарро бо тартиб нависед. 5 марҳила дорад. Мо аллакай гуфтем лавҳачаи асаб, новачаи асаб, найчаи асаб, марҳилаи 3 ҳубобчавӣ ва марҳилаи 5 ҳубобчавӣ. Ин буд қисми аввали дарси имрӯзаи мо. Мағзи сар аз 3 қабат иборат аст. Мо гуфтем вазифаи қабати сахт ин вазифаи муҳофизатӣ аст. Хулоса ба қисми дуюми мавзӯи имрӯза мегузарем дар бораи мағзи сар. Мағзи сари одам аз 6 қисм иборат аст. Аз чанд қисм? Аз 6 қисм. Қисми якум ин мағзи дарозрӯя ном дорад. Инҷа мағзи чӣ? Дарозрӯя. Ин қисми якум. Қисми дуюм мағзи чӣ? Дарозрӯя. Дуюм пулак. Дуюм қисми мағзи сар ин чӣ аст? Пулак. Пулак инҷа аст. Инҷа чӣ аст? Пулак аст. Дуюм пулак. Сеюм мағзи миёна. Сеюм мағзи миёна. Инҷа мағзи чӣ аст? Мағзи миёна аст. Чорум мағзи мобайнӣ. Мағзи мобайнӣ. Мағзи мобайнӣ куҷо аст? Инҷа мағзи мобайнӣ аст. Чорум мағзи мобайнӣ. Панҷум мағзча. Панҷум чӣ аст? Мағзча. Мағзча инҷа чӣ аст? Мағзча аст. Панҷум. Шашум қисм бошад НКМС, нимкурраҳои калони мағзи сар, ё ки мегӯянд мағзи пеш. Мағзи чӣ? Пеш. Қисми калонтарин ин НКМС чӣ аст? Панҷум қисм. Шашум қисм ин чӣ аст? НКМС. Мағзи дарозрӯя, мағзи пулак ва мағзи миёнаро дар якҷоягӣ, яъне мағзи дарозрӯя, мағзи пулак ва мағзи миёнаро дар якҷоягӣ танаи мағзи сар мегӯянд. Чӣ мегӯянд? Танаи
мағзи танаи мағзи сар, яъне ҳамчун сутун барои мағзи сар хизмат мекунад. Ин буд қисми дуюми мавзӯи имрӯзаи мо. Дида мебарем аз ин мавзӯъ чӣ саволҳо шуда метавонад. Мағзи сар аз 6 қисм иборат аст. Онҳоро номбар кунед. Мо аллакай номбар кардем. Мағзи дарозрӯя, пулак ва мағзи миёна дар якҷоягӣ чиро ташкил медиҳанд? Танаи мағзи сарро ташкил медиҳанд. Ба қисми сеюми мавзӯи имрӯзаи мо мегузарем. Дар бораи мағзи дарозрӯя ва пулак гап мезанем. Якум мағзи дарозрӯя. Мағзи дарозрӯя дарси пурраро метавонед аз телеграм-канали мо дастрас намоед. Ссилкаи он дар описание гузошта шудааст.